ҳаво сард аст. хунукиро ҳис мекунед? аз ин пас дигар ҳис намекунем. чаро? барои ин ки мавсими обу алову оташдону гулхан шурӯъ мешавад. яъне сар кардем мавсими навбатии барномаи лаззати хони диёрро. дуруд мефиристем аз қалби душандешаҳр. барои ин барнома мо ба гӯша ва канорҳои тоҷикистон сафар мекунем ва аз маҳсулоти тару тозаи заминҳои тоҷикистон ғизои хушмазза ва ба манфиатро тайёр мекунем. ҳам акнун тариқи телевизиони Сафина ҳар рӯзи шанбе ин барномаро тамошо кунед. умедворам ки ҳамроҳи мо ҳастед. рафтем. тоҷикистон ҳар минтақааш заминҳои ҳосилхез дорад. аз ҷумла мавзее ки имрӯз омадем, бозори инҷо пур аз маҳсулоти маҳаллӣ, гӯё ки аз дасти худи деҳқон бошад, ҳам тару тоза ва ҳам хуштаму пурвитамин. лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. салому дуруд ҳамватанони азиз, мавсими навбатии барномаи лаззати хони диёр сар шуд ва мо барои сабт ва пешниҳоди нашри аввали ин барнома ба боғи ботаникӣ омадем. ҳоло бошад дар ин ҷо ду нафар аз меҳмонони нахустини амин барномаи мо ки қарор доранд ба шумо ошно хоҳем сохт, вале аслан ҳоҷат ба шиносоӣ ҳам нест, зеро хуб мешиносед оилаи ҷавон ки имрӯзҳо фаъол ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фаридун ва Азиза, салому дуруд. Ассалому алайкум. дар ҳамин хунукӣ, дар ҳамин борон боз бечатр чӣ кор мекунед? Чӣ мегӯям? Романтика, свидание. ҳавои тоза, нафаскашӣ. хуб, вале гӯям яке аз оилаҳои намунавӣ гуфта ҳам метавонем. Ташаккур ки ин пешниҳоди моро пазируфтед. Гумон мекунам як хӯроки бисёр ҳам лазиз имрӯз омода мекунем ва пешниҳод месозем, ҳамон гунае ки шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастеду якҷоя хӯрок мепазед, ҳамин гуна хоҳад буд, бале? Бале. ва чӣ ном дорад? Дамлама. Дамлама. Дӯстони азиз, мо барои харидории маҳсулот барои дамлама меравем ба бозори Меҳргон. Чанд лаҳза пас дар он ҷо хоҳем шуд, вале ҳамин ҳоло ин ҳама нашр, ин ҳама гӯем наворҳо манзури шумо мегардад. бо мо бошед. азизон, мо омадем ба маркази савдои Истиқлол, бозори Меҳргон ва мегӯянд дар бозори Меҳргон на танҳо имкони хариди молу маҳсулоти арзон ва босифат аст, ҳамчунин имкони савдо кардан, яъне дар мардум мегӯянд муомила кардан низ ҳаст ва инро дар амал ҳозир хоҳем санҷид. барои ин бошад мо бозӣ хоҳем кард, ба таври бозӣ мегузарад. имрӯз хариди мо ва қуръакашӣ мекунем. молу маҳсулот якхел тақсим шудааст, маблағ низ якхел тақсим мешавад, вале нархҳо ки фарқ мекунанд, гумон мекунем тарзи муомилаи ҳар яки мо дар ин ҷо санҷида мешавад. интихоб кунед. хоб, шумо? Карам, гӯшт, пиёз, картошка. Помидор, кабуди, чака, намак, қаламфур. ба ман сабзи, гулкарам, сирпиёз, қаламфур, булғорӣ. ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ин маҳсулотро мо бо маблағе ки якхела тақсим мешавад харидорӣ мекунем. бо мо бошед дӯстон. дар бозори Меҳргон ҳамаи намуди молу маҳсулот ҳаст. агар он нест, пас вуҷуд надорад ё ин ки ҳанӯз дар роҳ ҳаст. мана мисоли инҷо. саломат дуруд. корро аз хариди молу маҳсулоти ватанӣ ки бой аз витаминҳост сар кардем. савдо кардан қисмати хеле ҷолиби барнома буд. худи фурӯшандагон гуфтанд ки бозор савдо дорад. дар гармхонаҳо месазад? бале, ҳозир гармхона. раҳмат. барори савдо ба шумо. раҳмат. раҳмат.
акай аҳлиддин 1 кило сабзӣ ки 5 сомонӣ аст дар инҷо ба мо бепул ҳамин хел доданд. Ташаккур бароятон. Нахуд чанд пул? Нахуд ҳам бепул. Раҳмат барори кор. ҳама майли помидортон куҷогӣ? помидори ва ватании худамон. ҳамаш маҳсулоти худ мохӣ? Беҳтарин, беҳтарин. Агар мада 1 кило помидор лозим. Якта райҳонтон монад? Майлиш мешавад, беҳтарин. Авход бо ин ба маззатар мешавад. Бале. ҷолибияти дигари барнома баҳси шӯхиомези Фаридон ва Азиза буд. Гӯшта мардак бояд бухара. Ҷума манда гӯшт ғалати. Гӯшта мардак мепаза харид куниш дар гардани ман нест. Апаҷон, ассалому алайкум. Медонед мада чӣ дар кор? Зира лозим, мурч лозим, намак лозим. Мурчотон нағз боша, як нағз. Ассалому алайкум апаҷон. Ман ба карам лозим, якта карам мете. Иқадар калонам набошаду майдаи бадам набошад. Ожда. Аз куҷо бошад? Гӯштаи худ монад. Гӯштаи Тоҷикистон? Чиед ман? 2 кило ождаи шӯрбод апаҷон. Барои дамлама. Раҳмати калон. Саломат боша бегӯ. Неки хушрӯса ҷудо кунем. Я ҳамаш ҷудо кардаги апаҷон. خرید کرد بسیار هم خریدی خوب بود محصولات وطنی گفتن همه‌اش را دوستان اکنون ما باز هم برمیگردیم به باغ بوتانیکی تا اینکه خوراکی دیر انتظاری خود را آماده کنیم دملمه رفتیم. البته قبل از پخت و پس شستنی دست حتمی است چون امروز شما مهمانی برنامه ما هستیم. البته تمامی سبزوات را قبل از آغاز پخت و پس شستیم. شستنی دستان را نیز فراموش نکردیم. دوستان عزیز ما حالا در یک طبیعت بین‌نهایت زیبا قرار داریم و نوابسته از آن که هوا سرد است ولی گمان میکنم محبت همدیگر خصوصا محبت شما به ما گویم یک گرمی میبخشد حتما ولی و ما میتوانیم با یک گویم صمیمیتی خاصه براتون غذای آماده نماییم با نام دملمه همون گونه‌ای که گفتیم. کارا از چی سر میکنیم اکنون برای آماده کردنش؟ از پورا کردن گوشت. و کی گوشت را پورا میکند؟ Oilai ma ba go'shtro mardak faqat pora meknadi va mardak mepazana. Albatta. خب پس ما سبزوات رو میده میکنیم خیلی بید من کمک کنم. وقتی که به صفحه اجتماعی شما نظر میاندازیم اون خوراکایی که شما بیشتر آماده میکنید گوناگونن خیلی هم در گویم حیات شخصی خود نیست همین گونه استعمال میکنید به کودکان همین گونه غذاهای گوناگونی سالم میدهید یا اینکه تنها برای نوار است؟ نه این چیز نه تنها برای نوار هست. ما خودمون اصل گیریم یک بامزه خوراک هستیم. معلوم. دویم حرکت میکنیم که چیزی بامزه و رنگارنگ باشد. رنگارنگ گفتید که همین لازم هست عموما اگر نظر اندازیم برای گویم همون سالم انکشاف یافتن کودکان چون که وابسته به رنگ نیز ویتامین ها گوناگون می شود. اگر ما مثال بلغاری سرخ را گیریم یا خصوصیتی دیگر دارد بلغاری سبز یا که زرد را گیریم باز هم خصوصیتی دیگر دارد. بله حتما. Masalan vaqti ki man yagon avqat mekunam farzandoim man metunam misol bulg'ori nag'z nabina
мегӯянд вай ман ҳамин чизро ба блендер майда мекунам авқотам ба мемонам ки ҳамун чиза вайо намебинад эҳсос намекунад. намефаҳмад. лекин мехӯрам. бале рост аст. ҳамин корро мо метавонем дар хона иҷро намоем. пиёзро масалан сир пиёзро кӯдакон дӯст намедоранд, ҳатто карамро низ нағз намебинанд. дар хонаи шумо низ ба ғайр аз масалан булғорӣ гуфтед ку ҳаст бо хел инҷиқӣ кунанд кӯдакон истеъмол накунанд. чӣ кор мекунад дар ин бисёр ҳол? вақт нест барои ин ки ман мисол ҳар хел сабзавотҳо аз майдаки кӯдак ҳама вақт ратсионашон ба ман метиҳам. яъне тамоми намуди маҳсулота шумо истифода кардаед. ваё бисёр нағз мебинанд сабзиро карамро хеле чизо барои ин аз майдакишон хурдагӣ барои ин чизо нағз мебинанд ваё. яъне таъми ҳам карам гӯем ҳам булғорӣ тамоми ин маҳсулоте ки барои кӯдакон писанд нест на он қадар аллакай ба онҳо шинос аст ошност онҳо бо як гӯем майли зиёд метавонанд истеъмол кунанд. гумон мекунам ин рафти пухтубази мо на танҳо тамошояш ҷолиб ҳамин гуна маълумоташ низ ҷолиб аст, зеро ман ҳам соҳиби фарзанд ҳастам ва таҷрибаи на он қадар калон дорам ва хусусан шумо низ ки имрӯзҳо соҳиби 3 фарзанд ҳастед ва таҷриба дорем, аз таҷрибаи худ мегӯем ва шояд барои гӯем як қатор ҷавонон ки омодагӣ мебинанд барои оиладоршавӣ ин чиз як маълумоти хуб дода метавонад. вале гуфтед аз маҳсулотҳое ки истифода мекунед дар гӯем масъалаи ғизои дурусти кӯдакони навзод яъне шири модар чӣ андеша доред? мегӯянд онҳо ҳатман бояд то 6 моҳагӣ шири модар истеъмол кунанд. албатта манам ҳамин фикрба ҳастам барои ин ки чени шири модар ягон маҳсулот ба кӯдаки навзод намебурад. шири модар тамоми витаминҳоро дорад то ин ки кӯдак солим ба вой расад. бале аз сабабе ки мисол гӯшти гова нағз намебинанд ман намегӯям ки вайҳо намехӯранд. ман мехӯранду лекин кам. мисол барои вай ман ратсионашон ба моҳӣ метиҳам гӯшти мурғ мепазам. албатта то давраи тавлиди кӯдак ҳам бисёр ҳам як гӯем давраи муҳим ба ҳисоб меравад барои ҳар як фарзанд инкишофи дурусташ шаклгирии дурусташ гӯем. биёд худтаърифӣ нашавад ба ин суол бигзор ки фаридун ҷавоб диҳанд ки дар вақти гӯем ҳомиладорӣ азиза бештар ба кадом намуди ғизо майл доштанд ва кадом намуди ғизоро бисёртар истеъмол мекарданд? ҳама чиз мехӯрд. хайрат ки халид феъл надошт ки дар 2 шаб бидор кунаду рав ин чиза биёр ман на боре ҳам нашуд ҳам хел нагуфтам. ҳақиқатан сабуктар гузаштагӣ буд. манам аз об намекашидам. медонед хусусан дар он оилаҳое ки ба ҳамин чиз аҳамият медиҳанд яъне ғизои солим истеъмоли ғизои солим ин гуна проблемаҳо камтар ба назар мерасад. ҳар гуна бемориҳо камтар ба назар мерасад аз қабили бемории қадпастии кӯдак ё ин ки дуруст инкишоф наёфтани устухонҳо шояд ва инчунин биноишӣ кам доштан. яъне аз гӯем гӯшти гуногун истифода мекунад хусусан гӯшти моҳӣ чӣ хел фоида дорад барое ки чашм хира нашавад хусусан дар кӯдакон чунки омега 3 дорад ва бисёр ҳам фоидабахш аст. умуман аз гӯшти моҳӣ ҳам истеъмол мекунед истифода мекунед? гӯшти моҳӣ мекунем. як навор гирифтагӣ буде ҳамҷа тарзи моҳӣ тайёркунӣ нишон додагӣ чӣ хел бе равған ёки ба кам равған ҳамуна мешавад духовка ба маза тайёр кардан. барои пайгирони худамон мо навор карда дар саҳифаи худамон мондем нишон додем. бале дуруст аст воқеан ҳам вақте ки ба саҳифаи иҷтимоӣ шумо назар меандозем дастурамалҳоятонро мебинем аз равған камтар истеъмол мекунед истифода мекунед ин хело ҳам дуруст аст ва гуфтед ку гӯё ки дар тарафхона омода шуда бошад ин ҳам бисёр барои гӯем бедор кардани иштиҳо кӯмак мекунад. вақте ки сабти ягон видео мешавад оиди рецепт дастурамал ҳолатҳое буд ки ягон хӯрока бисёри хӯрока аз якум бор тайёр кардагӣ буд. аксарияти вақт аз якум ро аллакай ба маза мебиромад. ихалин ҳолатам буд. як десерт бояд тайёр мекардем ширинӣ як бор мекунад хамираша намегирад дуюм бор мекунад хамираша намегирад маҳсулот тамом шуд. бо мошина иштиҳоқӣ рафтам магазин маҳсулот харидем. ҳамун давр мо сафар доштем ба хитой. мо як рӯз пеш аз хитой вақт кам монда буда вақт кам буд барое ки мо бояд мерафтем. баъд сеюм бор мекунем агар ҳамин нашавад даст намезанем. ягон камбудӣ шуд намедонем
проблем амин масъала дар чӣ? масъала дар чӣ, проблема дар чист ки мо гуҷӯша нигоҳ кунем ки ҳамина мо ислоҳ кунему, ҳамаш исроф мешуд. ҳама қамикӣ мешуд, баъд рафтем иваз кардем. Ҳама гап медонед чӣ будааст? Чӣ будааст? Элаки майда аст ки проблема дар ҳамун ордаму ай ҳамун сита нагузаронда. аз элак нагузарондан мегӯянд ку барои бисёр ҳам ковок омадани ҳамун хамир аз элак гузарондан ҳатмист. Ва боз ҳам ба як чиз аҳамият додам. Шумо гуфтед ки маҳсулот мо харидорӣ кардем ки масраф нашавад. Бале, яъне ба ин чиз ҳам аҳамият медиҳед? гумон мекунам оилаҳои муосир, оилаҳои ҷавон вақте ки нон андак сахттар мешавад, онро аллакай намехоҳанд истеъмол кунанду мепартоянд. Умуман дар оилаи шумо чӣ хел аст ин? Рости гап дар мо нонхӯрам нестем. Нонро камтар Нон кам истеъмол мекунем. вале дигар маҳсулотҳо чӣ? Масалан аз вақте ки камтарак пажмурда мешаванд шояд камтар мегирам. Тамом шуд, бо мерам медиёрам. дамламаро тез тайёр мекунед дар хона? мумкин ки 2 ҳафта ба як бор дамлама тайёр кунем, барои ки инҷа ба ҳамаи намуди витаминҳо ҳаст, ҳамаи намуди сабзавотҳо ҳаст. бисёр кас дамлама ба мисол ваям истифода мебаранд, шалғамам истифода мебаранд. чун мавсими шалғам аст, ҳам ба саломатӣ фоида дорад. бемории зукомро табобат мекунад, барои баланд бардоштани масъунияти бадани одам кӯмак мерасонад. вале ҳоло мо шалғам надорем, аммо гулкарам дорем. масалан гулкарамро на ҳар кас дар гӯем омода кардани дамлама истифода мекунад. вале шумо истифода мекардаед? Ба маза? Гулкарам ба маза? бале, ман ҳатто ба намуди хел хом ҳам хӯрда метавонам, андак ҷӯшонда ҳам хӯрда метавонам. бисёр лазиз, бисёр бомаза аст рост. ҳоло мо фаҳмидем ки азиза ва фаридун дар хона ҳатман ки барои фарзандони худ ҳам барои худ аз маҳсулотҳои гуногун истифода карда ғизо омода мекунанд. вале бештар ки интихоб мекунад, ҳамон кадом намуди хӯрокро мепазед? масалан ин аз тарафи ки интихоб мешавад? масалан имрӯз шумо мехоҳед дамлама пазед, инро ки интихоб мекунад? не, ман чизе ки пешниҳод мекунад? ман мепазам ин Фаридун марди инҷихне ки мисол гӯяд ки ман инро намехӯрам, барои ки чизе ки ман намепазам ҳама вақт ба маза мебиёд. гуфтанд баръакс ҳаст ҳолатҳое ки ман мепурсам, мисол чӣ мехоҳед ки ман пазам, ҳама вақт мегӯяд худат медонӣ чизе ки мепазӣ, мисол мо хӯрдан мегирем. ой, барои занҳо ин ҳамин қадар гӯем посухи душвор ҳастанд, ту худат медонӣ. ҳоло ки мо осонтар аст ки мо ба гӯяд ки ҳамин чизро пас. бале. дӯстон, маҳсулотро реза кардем. чӣ хеле мебинед маҳсулоти ватанӣ буд ва мо низ кӯшиш кардем ки ҳамин гуна сабзавотҳои гуногун рангро истифода кунем то ин ки ғизои солиме дошта бошем. ҳамчунин бо истифода аз равғани хеле кам мегузарем ба қисмати дигар, яъне ба қисмати пухтупаз. қисмати пухтупаз ҳам ба тарзи усули анъанавӣ сурат хоҳад гирифт. мо дар оштон мепазем, яъне тавассути оташ алов. рафтем. инҷо дар оташтон оташ даргирифт. Фаридун мегӯянд ки ман худам оташро нигоҳ мекунам ва мо меравем маҳсулотро меорем, ба даруни дег меандозем. албатта бо усули азиза имрӯз дамлама омода мешавад. ҳамчунин бекор намеистему, боз хӯриши мевагӣ омода мекунем. албатта рафтем ба сари маҳсулот. кори осона дар ин ҳавои сарди хунук ман бояд алов монам ва ё
شما داملامه رو خیلی کمی تف میکردن بریون میکنید کمی بریون میکنم این خیلی مزه بو مزه تر میشود تو وقتی سرخ شدنش یا نه؟ کمتر گوشت رو سرخ میکنیم کتی پیاز اول گوشت رو کمتر اول نمک نمک می‌پاشید. میکنیم روغنش هم نیست گویم هم میشد خیلی کم است و علاقه گوشتی سرختر شده ایستاده است حالا پیاز رو هم آمیخته میکنیم و همین رو میگویند هر کی با هر چی یعنی هر کس هر خیل تیار میکند دوستان عزیز در دیگ گوشت و پیاز بریان شده ایستاده است و این علاقه گمان میکنم اشتهای تماشابین عزیزی ما رو زیاد مینماید گوش کنید اول کدومشه؟ کارتوشکا یا سبزی؟ اول سبزی رو چی چونکه سبزی کمتر دیرتر میپزن پختن دملمه در زیر آتش یا خود آتشدان گویم یک مسئولیت زیاد را طلب میکند چون که در این وقت ما باید علاوه را یک خیل نگاه داریم نه پست باشد نه بلند و خوراک را دم پرتافتیم شامگاه نیست فرامده ایستاده است طولی چقدر وقت باید انکنون هم خیلی ایستاد تا اینکه خوب هیل بگفتی مردم پخته رسد یک نیم ساعت کفایه است بس همون گونه که گفتیم ما می رویم از پس تیار کردن خورش میوگی خواهیم شد و اختیار در دستی فریدون اکنون چیکاری خواهند اگر خوراک به مزه آماده شد میگیم که همون پختیم اگر خوراک سوزد پس میگیم فریدون رفتیم ما گفتیم همون گونه که خورش آماده میکنیم از میوه‌جات این خورش گمان میکنم خصوصا به کودکان بسیار هم پسند می آید چون که میتوانیم از میوه های دوست داشته اهل خانواده آن را تیار کنیم و به طور چارکنجه اگر بریم بسیارتر وای می شود اشتها آور می شود زیبا می نماید به نظر البته بیشتر از کدام میوه‌جات استفاده میکنید شما اینجا چون سیب داریم خرما داریم ناک داریم انگور داریم فرقش نه هر اون چیزی که هست
фарзандони ман на он қадар мева мехӯранд агар Мева ҳам духтор хелси нестанд? не мева нағз мебинанду вале ҳам хел вақти ман ино ба метиям фарз кардем мисол вақти мепурсанд себ чӣ ҳам хелсиям на фақат мехӯранд барои баъд ман аралаш Шо мекунам охир ҳар хел нахӯранд, меваҳоя ҳар хел меваҳоя аралаш мекунам баъд стаканчик ба ва мекунам Дар ҳам зарфҳо кӯдак мегиред, ба интерес намешавад Шавқовар. ҳам шавқовар мешавад ҳам як ҳам витаминҳои бисёра истифода мебарад чӣ хеле мо медонем азиза на танҳо мана кадбонӯи бисёр ҳам хубу пазанда ҳастанд инчунин ҳунарманди таппа тайёр гӯям ҳам мешавад он идеяҳои ки аст он нақшҳоро ки иҷро мекунед он гапҳоро аз куҷо меёбед гапҳое ки мо дар навор истифода мебарем ин гапҳои мардуми худамон астанд худамон бале ҳастанд гапҳои мардумист ва ки бештар барои гуфтан ё ёфтани ҳамон гапҳое ки мардум ҳамеша мегӯянд ба шумо кӯмак мекунад умуман амин фикрҳои ки аст андеша идеяҳои ки аст бисёр вақт гапҳоя фаридун тайёр мекунад тайёр мекунад мана фикри саҳначоя аз тарафи ман мешавад шумо нақши хушдоманро бисёр ҳам хуб иҷро мекунед мебозед яъне ва аз як ҷиҳат бархе аз ҳамон суханҳое ки масалан нисбати оилаҳои ҷавон гуфта мешавад ҳатто ҳақиқатро ҳам дорад гарчи шӯхӣ аст хусусан дар бораи тайёр кардани хӯрок ғизоҳо ҳамеша аҳамият метиҳам хушдоманд мегӯяд ки рав келин анакно як хӯрок пас ёки занатро гӯй ки хӯрок пазад яъне ҳамеша вақте ки хушдомандҳо дар хона ёдрас мекунанд ки бештар ғизоҳои хонагӣ ғизоҳои солимро истеъмол кунем мана азизон дар як вақти хеле кӯтоҳ бо пешниҳоди хеле хуб ва ҷолиби азизавонон хӯриши мевагии мо ҳам тайёр шуд ва то ҳатто вақти масалан омода шудани хӯрок ҳанӯз вақт ҳаст вале мо метавонем бо истифода ҳамин гуна усулҳо ҳам ғизои солимро ба аҳли хонавода таъмин созем ва ҳам вақтамонро хубу хуш сипарӣ намоем меравем ба сари дега меравем фаридун чӣ ҳол дошта бошад бале бале аз бӯяш мо ҳам хеле эҳсос кардем ки хӯрок тайёр шудааст вале мутаассифона ин бӯйро наметавонем тариқи навор гӯем ба бинанда эҳсол кунем ин кабудиҳо аз ин ҷо мегирем барое ки тамашон аллакай биромадагӣ ҳастанд ва аз нав баъде ки хӯрокро мекашем аз нав кабудӣ пора карда дар болош мепошем
نهایت عزیزان با شوق زیاد با صحبت‌های خیلی گرم خوراک ما نیز آماده شد در یک مدت نه چندان زیاد و سپاس میگویم برایتان از گویم نمود ظاهریش معلوم که چگونه بامزه است. حورش برآمده ایستاده است. گرسنه‌اید؟ من البته میچشیم. Озер авар болоша. سبودی. Кабути. میکنیم تا اینکه هر چیز زیاد ویتامین هاش زیاد میشود. هم با مزه میشه هم با لذت میشود هم بازیب میشود هم اشتیاق آور علاقه من بویش برامد و بیایید بچشید گیرید کنیم خوراکی دمپز است نه؟ با مزه با ما مخلوم بود وقتی ثبت قطع شد به من فریدون گفتند که دملمه را آنقدر دوست نمیدارم لیکن حالا گوش نموندم واقعا خیلی هم با مزه است دوستان عزیز چون خوراکی دمپز است هم خوراکی پرهیزی هم گفته میتونیم نابسته از اون که گوشت اینجا هست نه کمی روغن هست ولی حتما که برای سالمی فایده داره دیدم که شما خیلی هم یکدیگر فهمی دارید حیاتی واقعا هم به مثل خوراک‌هایتان شیرین دارید برایتان همین گونه یک حیاتی خوب و رنگین و شیرین را تمنا میکنیم بگذار که به مثل گویم حیاتتان خوراکتان نیست همیشه شیرین باشد و انا خیلی که حیاتتان را درست آغاز کردید با گویم استعمال غذاهای سالم یعنی نشان دادن دستور عمل درست دستور عمل نو به نو موفقیت را تمنا میکنم تشکر که شما نیز اشتراک کردید در برنامه لذت خانه دیار رحمتی کامل تمنیات شما عین حال بهر کل بینندگان تلویزیونی سفینه همچنین پیگیران یعنی مخلصان خود محمد در این حیات یکدیگر فهمی لازم همین یکدیگر فهمی باشد دیگه همش در معده پیش میرود و میشود برای همین قدر موفقیت به شما دوستان عزیز همیشه غذای سالم را استعمال کنید به همتون موفقیت سلامتی سربلندی خب تشکر میگیم و عزیزان همینجا برنامه ما نیز به آخر میرسد سالم بمانید و همیشه غذای سالم را استعمال کنید خیر دوستان خیر خیر